парвариши лимӯ ва сабзавоту полезиҳо дар гармхонаҳо барои аҳолии деҳоти дурбади шаҳри Ҳисор манбаи хуби даромад буда, аҳолӣ бо истифода аз ин усули парвариши меваю сабзавот буҷаи оилаи худро ғанӣ мегардонанд. ташкили гармхонаҳои хурд дар қитъаҳои замини назди ҳавлигӣ аз самаранок истифода бурдани ҳар як ваҷаб замин аз ҷониби сокинон дарак медиҳад. اوخه مهنت نمیرس تو بگو مهنت میکنی اوخه چند کار کرده که چی ها میکنی؟ او کار کردی هم قبیسه پرو دورو فسفر زهر به زهر بون نمیشه فری نهوز این نمی زهر زدیم اوخه اون کیر بینم یه ساعت پس هم میگرده اینو میبینیم کالتا کردهشه با جوش نمیده اینا میشون تا بو یگم کبوتی یگم چی دیگه سال گذشته بودرینگ بودو پیشت бо назардошти имкониятҳо сокинони ҷамоат кӯшиш менамоянд ки рушди истеҳсоли маҳсулоти тару тозаро дар фасли сармо зиёд намоянд. бо ин мақсад дар гармхонаҳо майдони парвариши лимӯ, помидор, бодринг ва дигар сабзавоту полезиҳои ниёзи мардум сол то сол афзун карда мешавад. сокинони деҳоти дурбади шаҳри Ҳисор солҳои зиёд аст ки бо парвариши меваю сабзавот ва полезиҳо дар гармхонаҳо машғуланд ва аз ин шуғли худ даромади хуб ба даст меоранд. хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳоҷи валӣ дар майдони 50 сути гармхона бунёд карда шудааст ки айни ҳол чуноне ки мебинед кишти ниҳоли бодринг, помидор ва дигар ниҳолҳоро гузаронда истоданд ва деҳқонони мо кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки дар ҳамаи фасли сол гузори дохили шаҳри Ҳисорро ва берун аз инро бо сабзавоти тару тоза таъмин намоянд. кишоварзону иҷоракорон ва сокинони деҳоти дурбади шаҳри Ҳисор оқилона истифода намудани ҳар як ваҷаб заминро вазифаи худ ҳисобида бо ин амал мехоҳанд дар фаровонии бозорҳои кишвар саҳмгузор бошанд.